салом алейкум. ҳоло дар бораи ҷузъиёти хеле муҳими беҳдошт ва муҳофизатӣ дар роҳи мубориза бо коронавирус ҳарф мезанем. меҳмони мо Раҳимов Илҳом, сардори Шӯъбаи тиббии Ҷамъияти Ҳилоли Аҳмар. Хуш омадед. Ташаккури зиёд. Дуруд ба ҳама. Чун дар бораи ҷузъиёти хеле муҳими беҳдошту муҳофизат мехоҳем ҳарф бизанем, ман мехостам аввалан шумо дар бораи сифати ниқобҳо, тарзи истифодаи ниқобҳо ва умуман муҳлати ниқобҳо ҳарф бизанед. Ташаккури зиёд барои саволотон. Тавре ки ба ҳамагон маълум аст, айни замон дар дохили аҳолӣ ду намуд ниқобҳоро истифода мебаранд, яъне ки ниқобҳои яккарата ва ниқобҳои чандин карата барои истифодабарӣ. Ва муҳим аст, мавриди зикр аст ки мо бояд қайд намудем ки он ниқобҳое ки мо гап мезанем ки барои истифодабарии яккарата, он ниқобҳое ҳастанд ки дар маҷмӯъ айни ҳол аҳолӣ бисёртар истифода мебаранд ва муҳим аст ки мо фаромӯш набояд созем ки ин ниқобҳо танҳо дар давоми 2 соат имконияти истифодабарӣ доранд ва яъне ки категория FFP1 мегӯянд инро ва категорияи дуюме ҳаст ки ниқобҳои чандин карата барои истифодабарӣ, ин яъне ки респираторҳо мебошанд N95 ки махсусан дар соҳаи тандурустӣ истифода бурда мешавад ва айни замон истифодабарии онҳо дар давоми 4 соат мебошад ва пас аз истифодабарии он мо метавонем вайро шустушӯ намоем, безарар гардонем ва пас аз хушк кардан боз аз нав истифода барем. Бояд зикр кард ки ин роҳи истифодабарии ниқобҳо ин яке аз роҳҳои асосии пешгирии бемории COVID-19 айни замон аз мобайни 3 қоидаҳои асосии пешгирии беморӣ мебошад. як чизи дигар, ниқобҳоро чун мо мебинем ки аксаран табибон зиёд истифода мебаранд ва баъди истифодабарӣ як навъи ниқобҳое ки шумо айни замон номбар кардед дар рӯи бинӣ из мемонад ва дар поёни рухсораҳо изаш мемонад. ин оё зараровар нест ба инсон, ба чеҳраи инсон ягон хел зарар намерасонад? Зарар гӯем ки дар маҷмӯъ зарараш нест, аммо тавр мо набояд фаромӯш созем ки духтурон, кормандони соҳаи тиб ин он шахсоне ки дар қатори аввал пешгирӣ ва эътинои ҳамин беморӣ мебошад ва тавре ки мо шоҳиди будем ки аз моҳи апреле ки якум ҳодисаҳои панҷшавии ин беморӣ мо ба қайд гирифтем дар ҷумҳурии Тоҷикистон, ҳамон духтурон дар давоми 14 рӯз ва зиёд дар ҷои кориашон меистоданд, пас аз кор баромадан бо иловатан 14 рӯз дар сатҳи карантин меистоданд ва тавре ки бо ҳамагон маълум аст ки дар давоми 8 соат 9 соат истифодабарии ин ниқоб ҳатман паяш вазияш мемонад дар рӯ, аммо ин мегузарад ё ин ки ҳатман ин мегузарад, ин гузариш, лекин мо набояд фаромӯш созем ки ҳамин асосии вазнинии кор ки ин дар ҳамон соҳаи тандурустӣ дар сатҳи панҷшавии бемории COVID-19 барои духтурон бениҳоят вазбинӣ кард. хуб, дар бораи умуман истифодаи ниқобҳо чун ҳарф задем, ниқобҳое ки дар шароити хона тайёр мешаванд чӣ гунаанд ва оё ҷавобгӯ ҳастанд бо стандартҳои байналмилалӣ масалан тандурустӣ? мутобиқи қоидаи сохтани ҳамин яъне ки ниқобҳои дастӣ ки аз мато аз мато месозанд, ин асосаш набояд аз 3 қатори мато бояд сохта шавад ва инам мо метавонем гуфта ки ин ниқобҳое ки мо дар хона омода сохта шудааст, мо метавонем чандин карата истифода барем, лекин дар давоми 2 соат, пас аз 2 соат бояд шустушӯ намоем, безарар гардонем, пас аз он баъд аз хушк кардан мо метавонем бо чандин карата истифода барем. Лекин аммо мутаассифона на ҳама гӯем ки оилаҳо аз удаи ҳамон сохтани ниқобҳо баромада метавонанд. Барои беҳтар ё ин ки дастрастар ин ҳамон ниқобҳое ки яъне ки истеҳсоли ширкатҳои махсус
бо назардошти тамоми қоидаҳо истеҳсол мешаванд. ман мехоҳам дар бораи фосилаи иҷтимоӣ ҳарф бизанем. фосила чӣ қадар бояд бошад ва дар ҳолатҳои зарурӣ агар ин фосила риоя нашавад дар анбӯҳи одамон инсон бояд чӣ кор кунад? мавзӯе ки мо гам мезанем ин айни замон гӯем ки ба ҳамагон уже аллакай маълум аст ки фосилаи иҷтимоӣ на кам аз 1.5 метр бояд риоя карда шавад. лекин мутаассифона ҳолатҳое мешаванд ки мо ин фосиларо умуман риоя карда наметавонем. дар кадом ҳолат? дар ҳолате ки истифода барои нақлиёти ҷамъиятӣ, яъне ки дар он ҷо риоя кардан ғайриимкон аст. барои мо ҳаминҷо дар ин мавзӯъ мо пешниҳод мекунем ки дуюм аз тарафи кормандони ҷамъияти ҳилоли аҳмари Тоҷикистон ки дар ҳолате ки шумо дидау дониста медонед ки айни замон ман фосилаи иҷтимоӣ риоя карда наметавонам, истифода барои ниқоб ва дастпӯш ин чизи ҳатмӣ мебошад. ва дар ҳолате ки пас аз баромадани аз он нақлиёти ҷамъиятӣ ё ки аз он ҷойҳои ҷамъиятӣ ки шумо дар он ҷо будед ва фосилаи иҷтимоӣ риоя карда нашуд, яъне ки чӣ аз ҷониби ниқоби истифода бурда шуда, шумо бояд ниқоби навро истифода баред ва он дастпӯшро шумо бояд безарар гардонед ва дар ҷои партовгоҳ партоиду ва агар зарурияташ бошад аз нав истифода баред ҳамон чизҳоро, чӣ ниқоби нав, чӣ дастпӯши нав бо истифода барои маҳлули безаргардонӣ. илҳом, дар бораи чашм ҳарф назадем, чун мегӯянд ки ин вирус аз роҳи қатраги ҳавоӣ низ метавонад бигузарад. бо моск мо роҳи нафасро метавонем маҳкам кунем то вирус роҳ наёбад ба дохили даҳон ва бинии мо, вале чашм бемуҳофизат мемонад. роҷа ба чашм чӣ гуфтанӣ мекунед? роҳи асосии воридшавии ин вирус ва ин гӯем ки даҳон ва бинӣ мебошад. барои чӣ мо айни замон мегӯем ки бояд беҳдоштии дастро истифода барем, ки мутаассифона вирус аз сабаби сохти физикии худаш дар он ҷойҳое ки яъне ки агар шахси бемор агар дар ҳолати адсазанӣ ё ин ки сулфазанӣ ҳамон вирус дар ҳамон ҷо ё ин ки дастаи дар ё ин ки миз ё ин ки курсии дигар умуман фарқ надорад. агар шумо бо дасте ки яъне ки холӣ ки бедастпӯш ҳамро дар давоми як шабона рӯз мо бояд фаромӯш насозем ки одами солим то 3000 маротиба дастро бемориашон мерасад. илҳом, дар бораи маълумотнокии одамон мехоҳам маълумот бидиҳед ки бо кадом роҳ имрӯзҳо мардум иттилоот ба даст меоранд ва маълумотнокӣ бояд дар кадом сатҳ ба роҳ монда шавад? тавре ки ба ҳамагон маълум аст, айни замон ситоди ҷумҳуриявӣ оид ба пешгирии коронавирус сохта шудааст ки зери назорати ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад ки ҷамъияти Ҳилоли Аҳмари Тоҷикистон яке аъзои ҳамин ситод мебошад ва дар нақшаи миллии оид ба пешгирии ҳамин беморӣ мо як узви дар ҳамкорӣ бо маркази ҷумҳуриявӣ ташаккули тарзи ҳаёти солим оид ба омӯзиши аҳолӣ оид ба роҳҳои пешгирии ҳамин беморӣ мебошем ва дар ин маврид аз моҳи марти соли 2020 то инҷониб аз ҷониби волонтерон 2100 волонтер ки мо айни ҳол дар ҷамъияти фаъолона иштирок мекунанд дар сатҳи лоиҳа ки аз ҷониби як қатор шарикони рушд дастгирӣ мешавад. корҳои фаҳмондадӣ байни аҳолӣ бо роҳҳои гузарондани омӯзишҳои дар сатҳи оила, дар сатҳи донишгоҳҳо, дар сатҳи мактабҳо ва инчунин бо воситаи паҳн намудани варақаҳои маълумотӣ, яъне ки омӯзишро мегузаронанд. ин як чизи муҳим аст ки доимо дар фикру хаёли мардум бояд ҳамин чиз бояд монад ки се қоидаи асосиро мо бояд доимо риоя намоем. кадом қоида? қоида якум ин истифода барои ниқоб, дуюм ин фосилаи иҷтимоӣ ва сеюмаш ин безараргардонии на ҷои истиқомат ва беҳдоштии даст. дар бораи маълумотнокӣ он варақаҳои иттилоотиро дар кадом
табақаҳо тақсим карданд ва сараввал аз ҷониби ихтиёриёни волонтерони ҷамъияти ҳилоли аҳмар ин варақаҳо байни аҳолӣ ба аҳолии шаҳру деҳот. дуюм ин барои мо муҳим аст буд ки барои мактаббачагон ки мактаббачагон шумо медонед ки аз моҳи августи соли 2020 уже аллакай соли дониши мактаббачагон оғоз ёфт ва дар он самт риоя кардани ҳамин се қоида бениҳоят зарур мебуд. яъне дар роҳи дастрас кардани маълумот фақат шумо аз варақаҳои иттилооти истифода бурдед, масалан васоити ахбори умум, паёмак, воситаҳои алоқаро низ истифода кардед ё на? гӯем ки ба ҳама роҳҳое ки ани замон вуҷуд доранд мо ҳама роҳҳои истифода барам яъне ки бо тақсим намудани варақаҳои иттилоотӣ, истифода барои шабакаҳои иҷтимоӣ, яъне ки интернет, саҳифаи махсус дар сатҳи фейсбук, дар саҳифаи фейсбук кушода шуд ва ҳама ахборотҳо оид ба пешгирӣ мебинед дар онҷо паҳн шудагӣ. биёед дар бораи саҳифаҳои иҷтимоӣ шумо ҳарф мезанем, то ки одамоне ки ин замон моро тамошо мекунанд дастрасӣ пайдо кунанд. Чӣ гуна дард шудааст дар фейсбук саҳифаи шумо? саҳифаи махсуси ҷамъияти ҳилоли аҳмари тоҷикистон, ҳилоли аҳмар бо ҳуруфи лотинӣ ё ҳуруфи ба ҳарфи тоҷикӣ ҳилоли аҳмари тоҷикистон ки шумо дар фейсбук шумо ҳама маълумотро метавонед дастрас намоед ки оид ба роҳҳои пешгирӣ, чӣ тавр бояд безарар гардонем ҷои истиқоматро. инстаграм мутаассифона айни замон мо бисёр истифода мебарем, бисёртар мо такя ба ҳамун саҳифаи иҷтимоии фейсбук ва махсус вебсайти ҷамъияти худи ҳилоли аҳмари тоҷикистон www.redcrescent.tj. хеле хуб. акнун дар ниҳояти суҳбати имрӯза мехоҳам ки рақами телефонро бигӯед ба бинандаҳо шунавандаҳо то бидонанд ки дар ҳолати даркорӣ ба куҷо занг бизананд дар ҳолати гирифтани ин ё он маълумот роҷеъ ба ин ё он масъалае ки бо коронавирус марбут аст. дар аввали фаъолияти коримо ки дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии ҳамроҳии ҷумҳурии тоҷикистон мо ҳамкорӣ доштем. тавре ки шумо ёд доред, як махсус рақами хотлайн буд 511 ки дар ҳамкорӣ бо вазорати тандурустӣ мутахассисои мо метавонистанд дар ҳамаҷо ҷавобҳои ки аз ҷониби аҳолӣ пешкаш мешавад ба онҳо ҷавоб диҳанд ва айни замон дар чӣ тавре ки дар вебсайти мо рақамҳои телефони корхонаи мо ҳаст ки мо шуморо метавонам пайваст кардам ба кормандони шӯъбаи тиббии иҷтимоӣ ки ҳама маълумотро ба шумо метавонам пешкаш кардам ва инчунин ки дар саҳифаи иҷтимоии фейсбук ки мо айни ҳол гуфтем дар он ҷо яъне он рақам фаъол нест айни ҳол рақами телефонии корхонаи худи ҷамъият 224 0374 ва рақами иловагӣ 18 мебошад, яъне ки шӯъбаи тиббии иҷтимоӣ ки мутахассисони шӯъба доим омада ҳастанд барои саволҳои аҳолии мардуми доим посух бидиҳанд. илҳом, ташаккур ба шумо. ин буд суҳбати мо бо Раҳимов Илҳом, сардори шӯъбаи тиббии ҷамъияти ҳилоли аҳмар. тандуруст бошед.